дар қаламрави кишвар ҳамасола санаи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихору шукргузорӣ аз сулҳу субот, ваҳдату ҳамдилӣ ва пешрафту шукуфоӣ таҷлил карда мешавад. маврид ба зикр аст ки моҳи ноябри соли 1992 иҷлосаи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт, ки он ҳамчун воқеаи таърихӣ ба ҳисоб рафта сароғози ҳаёти осоишта, созандагиву бунёдкории халқи тоҷик дар саҳифаҳои таърих сабт гардидааст. зеро ин иҷлосия роҳбари фидоиву сарсупурдаи миллатро ба майдони сиёсат овард. яъне дар ин иҷлосия вакилони халқ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба ҳайси раиси шӯрои олӣ интихоб намуданд. маҳз ҳамин иҷлосия буд, ки фарзанди фарзонаи миллат, роҳбари кордону сиёсатмадори сатҳи ҷаҳонӣ зимоми давлаториро ба даст гирифта, кишвари дар ҳолати парокандашавӣ қарор доштаро ба мамлакати воҳиду пешрафта мубаддал гардониданд. яке аз воқеаҳои муҳим дар таърихи тоҷикистони соҳибистиқлолӣ ин баргузор шудани иҷлосии 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки аз 16 ноябр то 2 декабри соли 1992 дар қасри арбоби ноҳияи Хуҷанд, имрӯза вилояти Суғд баргузор шудааст ва дар таърихи Тоҷикистон ин воқеа яке аз воқеаҳои муҳим ба ҳисоб мерафтад. таҷлил гардидани рӯзи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин ба муносибати аввалин қасамёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 ноябри соли 1994 мебошад, ки ин барои мардуми Тоҷикистон як шарифи бузург аст ва мо ифтихор мекунем, ки ҳар сол ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад ва саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар барқарорсозии сулҳ ва ризояти миллӣ хеле назаррас буда, маҳз ташаббуси бевоситаи пешвои миллат буд, ки санаи 27 июни соли 1997 байни ҷонибҳо созишномаи сулҳ ба имзо расид ва баъди ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии Тоҷикистон дигаргуниҳои куллӣ ба вуҷуд омада. маҳз бо дастгирӣ ва талошу заҳматҳои пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамқадам бо замони муосир ба фардои дурахшон қадамҳои устувор гузошта, дар арсаи ҷаҳонӣ ҷойгоҳи хосаро ба худ касб намудааст. боиси қаноатмандист, ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ кишвари азизамонро ҳамчун давлати демокративу ҳуқуқбунёд ва ягона мешиносанд ва ба таъриху тамаддуни он арҷ мегузоранд. дар арсаи ҷаҳонӣ пешвои миллат ҳамчун шахси сулҳхоҳу сулҳпарвар, наҷотбахши миллат, ғамхору муниси халқу давлат, ташаббускори ҳалли масъалаҳои ҷаҳонӣ мешиносанд ва дар симои ин шахси таърихӣ ба дирӯзу имрӯзи фарҳангу тамаддуни тоҷикон арҷ мегузоранд. боиси ифтихор ва сарфарозии мост, ки соли 2016 ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид тағйиру иловаҳо ворид карда шуда, санаи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад ва бояд таъкид намуд, ки мутобиқи муқаррароти Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистон давлати идоракунии президентӣ дошта ба ҳисоб меравад ва нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ дар рушди соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа тавассути муайян намудани самтҳои асосии фаъолияти давлат хеле бузург аст ва имрӯз мо аз пешвои муаззами миллати худ ифтихор менамоем, чунки имрӯз яке аз президентҳои ташаббускор дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳисоб мераванд. имрӯз сокинони кишвари азизамон таҳти роҳбарӣ ва сиёсати хиратмандонаву бунёдкоронаи президенти кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо эътимоду боварӣ ба фардои дурахшон фаъолият намуда, барои бо армуғонҳои меҳнатӣ истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон саъю талош менамоянд. сокинони кишвар бо эҳтирому самимияти хоса санаи 16 ноябрро ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил менамоянд ва аз давлату миллати худ ифтихор менамоянд.